дуруд ба шумо бинандагони гиромӣ, инак мавсими футболи соли 2021 бо бозиҳои ҷоми федератсияи футболи Тоҷикистон дар минтақаи марказ оғоз гардид. Дар ду гурӯҳ 9 даста ба ҳам қо меозмӯянд. Бозии марказӣ дар даври аввал ба ақидаи шориҳони варзиши мамлакат ин бозии байни дастаҳои клуби марказии варзиши Артиш ва Коктош буд, ки дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор гузаронида шуд. Албатта ин беҳуда набуд. Шарҳи моро пайгирӣ кунед. пеш аз оғози ин бозиҳо роҳбарияти клуби марказии варзиши Артиш тавассути расонаҳои иҷтимоӣ ҳадс заданд, ки 5 бозигари беҳтаринро ба даста оварда шартнома бастанд ва Алиёр Ашурмамадов имсол ин дастаро ба яке аз дастаҳои беҳтарин табдил медиҳад. аз тарафи дигар Коктош ҳам аз клуби марказии варзиши Артиш қафо намонда аз овардани беҳтарин бозигарони камерунӣ маълумот дод. мо ҳам барои исботи ин гуфтаҳо ба варзишгоҳи марказии ноҳияи Ҳисор омадем. чун ҳайати дастаҳоро аз назар гузаронидем, ба худ рамӯз бардоштем, ки дастаҳо дар бозии имрӯза аз истифодаи бозигарони тиллоии худ истиҳола карданд. дар ҳайати клуби марказии варзиши Артиш ягон нафар аз бозигарони ситорае, ки гуфтем, ҳузур надоштанд. бозӣ бо бартарии Коктош сурат гирифт ва дар нимаи аввал ин даста ба сои дарвозаи клуби марказии варзиши Артиш 6 зарбаи нишонрас зад, аммо хатарнок набуданд. аз бозигарони нав Ҷонибек Шарипов аз Локомотив Помир, Сайёри Ковузшо аз Файзканд ва Явес Ноя Парфайтро аз Душанбе 83 дар ҳайати клуби марказии варзиши Артиш дидан мумкин буд. футболбозони дастаи клуби марказии варзиши Артиш дар нимаи аввал фаъол набуданд. Холмурод Назаров, Агле Ҷонс, Азам Муродов, Элчибек Рашидбеков ва Идрис Амину ба ҳайси тамошобин дар ин вохӯрӣ ҳузур доштанд. сармураббии дастаи Коктош Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев ба ҳайати даста аз оғоз якбора 6 бозигари регри Тадазро аз қабили Нозим Бобоҷонов, Расул Файзов, Ораш Акбарӣ, Оятулло Сафаров, Фирӯз Раҳматов ва Алишер Холмуродов ба майдони бозӣ овард. ин гурӯҳро Озодбек Панҷиев аз Локомотив Помир, Шараф Солеев аз Файзканд ва Бенҷамин Асамо аз Душанбе 83 ҳамроҳӣ карданд. танҳо дарвозабон Қурбоналӣ Бобоев ва Эраҷ Раҷабов, ки дар марҳилаи дуввум аз Файзканд ба Коктош гузашта буд, барои Коктош худӣ буданду халос. дар майдон муборизаи баробар ҳукмфармо буд. дар нимаи дуввум клуби марказии варзиши Артиш Помир бартариро ба дасти худ гирифта буд, вале ҳисоб кушода нашуд ва дастаҳо аввалин холҳои худро ба даст оварданд. сармураббии дастаҳо ба суолҳои мо ҷавоб гуфтанд. бозии аввал буд мушкила барои бозигарон, ки баъди 3 моҳ ки таҳлил буд, танаффус буданд, як бозӣ хуби шонтиянд. ба фикри ман қисми аввали бозӣ хеле хубтар буд барои мо. баъдан ки бозигароро иваз кардему, ивазшавии бозигаро шуд, каме мо ба фикр монда шудем. аз он бозигарони наве ки ба дастатон омаданд шумо қаноатманд ҳастед? албатта дар 2 ҳафтае ки даста тамрин дорад ва бозигар ягон натиҷагирӣ кардан ба фикри ман хато аст. ва имрӯз чӣ хеле ки мо дидем дар қисми аввали бозӣ мо ӯ бозигароне ки ба ҳайати даста даъват карда будем, ҳамон бозигаро ба майдон биромаданд. бозӣ баъди шон надоданд. албатта баъди 3 моҳи танаффус гуфтаниам, ки як ҳамфаҳмӣ, якдигарфаҳмӣ хеле кам аст. барои ҳамин кӯшиш мекунем дар бозиҳои ҷоми федератсион, дар бозиҳои оянда, бозиҳои рафиқона бозигаро бисёртар бозӣ кунанд, як ҳамдигарфаҳмӣ, як ҳамдигар чӣ зиёд шавад дар даста. ба як маъно гуфтам мумкин аст, ки дар ҳайати дастаи Коктош тақрибан 25% ҳамагӣ аз он бозигарони Коктош бозӣ карданд, дигар 55% аз регари Тадаз ва боқӣ дигарон. ин чӣ натиҷа дод? Масалан он бозигароне ки дар шумо буданд рафтанд аз даста? Не, чӣ хеле ки мо мебинем ҳайати захиравӣ қариб ҳама бозигарони мо аз даста чӣ хеле ба ҳамагон маълум аст, ки Холмурод ба дастаи клуби Артиш гузашта, Расул Игматулло Расулу ба дастаи регар Тадаз. ҳаст бозигароне ки ба дигар даста 3-4 бозигар гузаштанд. лекин имрӯз бозигароне ки мо давлати Ӯзбекистон нигоҳ дорем ба даста наомадан, фикр мекунем дар рӯзҳои наздик ба даста яҷо мешаванд. якумаш ҳамаро табрик мекунем бо саршавии ҷоми ФФТ. барои ҳамин мо имрӯз чӣ гӯям, мо дар тамринҳо корҳои мушкил карсодем. барои ҳамин имрӯз мо бояд ҳамон бозия, ҳамон фишори бозия бояд меқапидем. бачаҳо баъзе вақтҳо баъзе вазъиятҳо ман ба маъқул шуд, баъзе маъқул нашуд. кор мекунем, нав сар кардем.
از اون بازیکنانی که نه که به دست شما بدن من میبینم که قسم زیادشون به میدان نمیدن برای چی؟ ما همون заявка تو خیره پر نکردیم فکر میکنم در بازی دیگر و یا پیدا میشوند و باز قوی‌تر میشیم. از بازی امروز شما عموما قناعتمند هستید؟ خیلی چه گویم اکنون بازی یکم بازی ما بود یکم بازی چه گویم افیسیال نه رسمی برای من فکر میکنم بد نبود بازی بد نبود یک دو کار با در تمرین ها انجام میدیم خیلی میشد. در گروه آ پیش از وخوری بین دستای کلوی مرکزی ورزشی ارتش و کوکتوش رگری تاداز بر شاه منصور با نتیجه کلان 4 بر 1 ظفر یافت. پرویز بختیارزاده در این بازی دو توپ را به ثمر رسانید. فیروز قرایف و دلوورشو غنیف نیز در توپزنی سهم خود را گذاشتند. از همه غم‌آورترین آن بود که در این وخوری 4 نفر بازیگران 3 نفر از شاه منصور و 1 نفر از رگری تاداز از میدان رانده شدند. جدول گروه آ بعد دوره اول چنین شکل گرفت. در گروه بی مسابقات دسته برقچی تحت روبری اهلدین توردیف بر دوشنبه 83 با نتیجه 2 بر 1 غلبه کرده قدم استوار را به سوی بازی‌های نهایی گذاشت. در این وخوری شفقت حاتم حساب را باز کرد اما برقچی با بازی برگشته با دو توپ اسدبک جوربکزاده در دقیقه 81 و 91 تناسب برتری را به سوی خود کشید و برقچی به پیروزی نائل گردید. دستپروران اهلدین توردیف که در لباس برقچی و بازی‌های بین‌المللی جام رشد بلاروس آماده می‌شوند از همان دسته منتخب نورسان 17 ساله ترکیب یافتند که با بازی‌های نهایی چمپیونات آسیا روخت گرفته بودند و آن برهم خورد. با دیگر دسته ها برقچی چگونه بازی میکند از برنامه آینده ما معلومات خواهید گرفت. بازی خیلی خوب گذشت. هر دو دسته میخواستن یک بازی خوب نشون بدن، کوشش میکردن. چقدر که شما دیدید بچه‌های ما در قسم دوم کمتر خوبتر بازی کردن از طرف تکنیکی تاکتیکی و 2 گل رو به ثمر رسوندیم و غلبه رو به دست آورد. تیاری خود را از چقدر که شما اگر دانید ما برای جام رشد تیاری دیده ایستادیم. 3 январ мо ба давлати беларус сафар мекунем. ин бозиҳо барои ҳамин аст ки мо тайёрии худро барои ҳамин мусобиқа тайёр кардем бачаҳоро барои ҳамин аз номи барчи мо бозӣ. чемпиони мамлакат истиқлоли душанбе дар мадори даври аввал бо дастаи ваҳдати лиги якум қовоз буд ва бо натиҷаи калон ба пирӯзӣ ноил гардид. албатта дар ин гурӯҳ истиқлол ангуштамо хоҳад буд, зеро ҳам бо ному ҳам бо бозӣ аз дигарон фарқ мекунад. маночер ҷалилов дар ин вохӯрии ҳисобро кушоду шаҳром сулаймонов ки аз локомотив помир ба истиқлол баргаштааст муаллифи голи дуюмиро ба худ ихтисос дод ва муҳаммадҷон раҳимов 2 маротиба ба комёбӣ муваффақ гардиду аз паси ӯ хуршед темур ҷураевро низ ба задани голе комёб гардонд. онҳо дар якҷоягӣ 5 тоби беҷавобро ба дарвозаи ваҳдати шаҳри ваҳдат равон карданд. даври дуввими мусобиқа 28 январ баргузор мегардад. ҷадвали ин гурӯҳ чунин шакл гирифтааст. طبعا در برنامه گذشته دوستان گرامی خبر دادیم دسته منتخب تاجیکستان 2 بازی دوستانه خود را با دسته منتخب اردن در شهر دبی امارات متحده عرب برگزار می‌نماید و از امروز با مشق‌های خود شروع کرد. با قول سامانه رسمی فدراسیون فوتبال تاجیکستان عثمان توشف برای خط مذکور 23 بازیگر از جمله 3 دروازه‌بان، 9 محافظتگر، 7 نیم حمایتگر و 4 حمله‌گر را شامل کرده است. از اعضایان تیم ملی تاجیکستان که در دسته‌های خارجی کشور بازی می‌کنند همگی 2 کس محافظتگر بنیادکار توشکان نوروجو ارگاشف و نیم محافظتگر نوبهاری نمایان احسان پنجشنبه دعوت شدند. دسته منتخب اردن دیروز با دسته دیناموی کیف یک بازی سنجشی برپا کرد که لحظه‌های این بازی رو با هم تماشا می‌کنیم. دسته‌های زیادی امروز در امارات متحده خیلی مهارت خوب نشون داده بازی مساوی به پایان رسید. پگاه 27 январ قرعه‌کشی لیگ چمپیون‌های آسیا و جام کنفدراسیون فوتبال این قطعه که در آنها 3 دسته فوتبال تاجیکستان استقلال، رفشان و خوجند هنرنمایی می‌کنند گذرانیده می‌شود. دسته‌های کشورهای آسیا با این مرحله بزرگ آسیایی تیاری خود را آغاز کردند و در این برابر دسته پختکور شهر توشکان دیروز در یک بازی دوستانه و تجربوی با پیشرفت چمپیونات روسیه
зенити санкт петербург дар шаҳри дубай бозии худро барпо кард. дастаи пахтакори шаҳри тошканд дар мавсими гузаштаи лиги чемпионҳои осиё хеле моҳирона бозӣ кард ва бозии зебо ҳам нишон дод. имрӯз дар муқобили дастаи зенити санкт петербург футболбозони дастаи пахтакор натавонистанд бозии зебо нишон диҳанд ва футболбозони расиягӣ аллакай дар дақиқаи дуюм ҳисобро кушоданд. Андрей Мастовой ин тӯбро аз хатои муҳофизатгарон ба самар расонид ки ҳоло мо шумо мебинем. ин бозӣ ба пуррагӣ ба нафъи футболбозони дастаи зенит буд. онҳо тавонистанд ки боз як ҳуҷуми худро дар дақиқаи 17-уми қисми аввал бо гол анҷом диҳанд. ин навбат Станислав Крапухин голи дуюмро муаллифӣ кард ва як голи зеборо зад. хати муҳофизати дастаи пахтакори шаҳри Тошканд он қадар дар ин ҷо хуб худро нишон дода натавонист ва имкон дод ки ҳамлагарони дастаи зенити санкт петербург ки аслан ҷавонон ҳам дар ин ҷо буданд ба комёбӣ ноил шаванд. ин голи дуюмро мебинем ки Станислав Крапухин ба нишон расонид. баъдан дар қисми дуввум футболбозони дастаи зенит боз фишорро зиёд карданд ва тавонистанд ки боз як тӯби дигар зананд. он аз ҷазои 11 метра буд ва ба ин нигоҳ накарда футболбозони дастаи пахтакор фикр мекунам ки як таҷрибаи хеле хубе андӯхтанд дар муқобили он ки бо зенити санкт петербург бозии дӯстонаи таҷрибавии худро барпо карданд. ба ҳар нав ин ҷо дараҷаи футбол аз осиё то аврупо дигар аст ва ҳоло Андрей Мастовой ин дубли ин бозигарро мебинем аз ҷазои 11 метра ҳисобро 3-0 кард ва дастаи пахтакор аз зенит бо ҳисоби 3-0 мағлуб шуд. акнун дӯстони гиромӣ ба бозиҳои футболи кишварҳои осиё таваҷҷӯҳ мекунем. дастаи ченаини Фатлулло Фатлуллоев дар даври навбатии лиги бартари Ҳиндустон бо дастаи Мумбай Сити қувва санҷида ба гирифтани як имтиёз муваффақ гардид. ченаин баъди ин мусовӣ ба зинаи панҷуми чемпионат баромад. шарҳи моро пайгирӣ кунед. Фатлулло Фатлуллоев дар дақиқаи охири ин вохӯрӣ дар дақиқаи 89 ба майдон ворид шуд, аммо нақшаш дар ин бозӣ хеле камтар буд. футболбозони дастаи Мумбай Сити хеле моҳирона бозӣ карданд ва дар дақиқаи 21 ҳисобро кушоданд ки мо шумо ҳоло онро хоҳем дид. дар ҳақиқат бозии байни дастҳои Ченаин ва Мумбай Сити хеле диданӣ буд. ба ин нигоҳ накарда тавре дидем зардпӯшони Мумбай Сити тавассути Бартоломю Огбечея ҳисобро кушоданд. Синх як партофи зебо анҷом дод ва он бо гол анҷом ёфт ва меҳмонон ба сафи пеш баромаданд. дигар бора Мумбай Сити фишори худро ба дарвозаи соҳибони майдон дастаи Ченаин хеле зиёд кард, аммо зарбаҳо хато мерафтанд ва ҳоло мо инҷо бори дигар мебинем ки чӣ гуна Амею Рнаваде як зарбаи хеле хуб зад, вале футболбозони соҳибони майдон аз зарбаи пеналти ҳисобро баробар карданд. дақиқаи 76 аст. Исмаил Гонсалвеш ва ин тӯбро аниқ ба нишон мерасонад ва ҳисобро баробар мекунад. тавре гуфтем Ченаин баъди ин мусовиаш як зина боло баромад аз ҷои шашум ба ҷои панҷум. дар ин баробар дар чемпионати Ҳиндустон Бангалор бо Одиша ҳам мусовӣ бозӣ карданд. 1-1 Ҷамшедпур бо Ҳайдаробод ҳам бо натиҷаи 0-0 бозиҳоишонро ба поён расонданд. ин дафъа дар даври мусовиҳо буд. Керала Бластерс ҳам бо Гоа бо ҳамин натиҷаи 1-1 бозиашонро ба анҷом расониданд ва дар натиҷа ҷадвали чемпионатро шумо ҳоло хоҳед дид ки чӣ гуна аст. дар лигаи бартари Эрон ғайричашмдошт дастаи пешсаф Истиқлоли шаҳри Теҳрон дар майдонаш аз Сайпо бо натиҷаи 1-0 шикаст хӯрд. ин ба дастаи сипоҳон имкон дод ки баъди пирӯзӣ бар саноати нафт шумораи холҳояшро бо Истиқлол баробар намояд. дастаи Персиполис ки то ҳол бе бохт ба пеш мерафт дар бозии шоми дирӯз аз Алюминиум Арақ бо натиҷаи 2-1 мағлуб шуд. мо бозии байни дастҳои Алюминиум Арақ ва Персиполисро гирифтем. дар ҳақиқат пейсафон дастҳои беҳтарини Эрон дар ин даври бозиҳо даври 12-ум ба шикаст гирифтор шуданд ва дар вухӯрие ки дар майдони Алюминиум Арақ баргузор шуд, Персиполис дар дақиқаи 7 ба сафи пеш баромад ва Камолиддин
камябинё тавонист ки ҳамин голро дар дақиқаи ҳафтум занад ва зуд персиполисро ба сафи пеш барорад. Аммо ин барои соҳибони майдон танҳо як ишорае буд барои ҳуҷумҳои пай дар пай, ҳарчанд дигар ҳуҷумҳое буданд аз ҷониби персиполис ки мебоист бо гол анҷом ёбанд. Аммо ин тавр нашуд ва Шоҳин Таваккалӣ дар дақиқаи 20-ум ҳисобро баробар кард 1-1. Баъди он дар дақиқаи 30-ум баъди 10 дақиқа футболбозони дастаи Алюминиум Арак боз як голи дигар заданд. Ҳамид Покдил ин тӯбро ба самар расонид ва Алюминиумро ба пирӯзӣ расонд. умуман байни дастаҳои Персиполис ва Алюминиум бозиҳои зиёде баргузор шуданд ва Персиполис дар ин бозиҳо пейсаф буд, вале дар ин ҷо тавре ман ба шумо гуфтам аз ин бозӣ мағлуб шуд. Мошинсозӣ ҳам дар майдони худ аз Фурод бо ҳисоби 0-1 шикаст хӯрд. Истиқлол тавре гуфтем аз Сайпо бо ҳисоби 0-1. Гулгӯҳар бошад аз Трактори Табрез бо ҳисоби 1-2 мағлуб гардид. ин идомаи ҳамон бозӣ ҳаст ки метавонистанд футболбозони соҳибони майдон Алюминиум боз голҳои дигарро ҳам ба самар расонад, аммо ин ба онҳо муваффақ нашуд. Персиполис чи? Персиполис ҳам ҳамин ҳуҷуме ки ҳоло мо шумо дидем бисёр хеле хатарнок буд, вале бо гол анҷом наёфт. дар бозиҳои А-лигаи Австралия якбора соҳиби ҷои аввал дастаи Макартур ба зинаи чорум фаромад. Central Coast Mariners дар ин баробар аз ҳама пеш гузашт. Western United ва Perth Glory як бозии сергоро ба тамошобинон пешниҳод карданд ва ин дар ҳақиқат бозӣ хеле ҷолибе буд ки дар натиҷа 9 тӯб дар ин вохӯрӣ роҳи дарвозаҳоро пайдо кард ва ҳам футболбозон ман фикр мекунам аз ин хеле роҳат карданд ва ҳам он мухлисоне ки ин бозиро тамошо мекарданд. Дар ин вохӯрӣ соҳибони майдон дар дақиқаи 10-ум тавассути голи Виктор Санчес аз паси хуби Пайн тӯбро вориди дарвоза карданд, ҳисобро боз карданд. ин ҳолате ки ҳоло мо мебинем дар ин ҷо корномаи Пайн ҳам хеле хуб буд ки ӯ тавонист муҳофизатгаронро сари роҳи худ бигирад. Вале дар дақиқаи 56-ум дар қисми дуюм Мирвон Алҳайдарӣ аз дастаи Perth Glory натиҷаро баробар кард. 2 дақиқа пас боз футболбозони дастаи Perth Glory тавассути Бруно Форнароли аз паси хуби Ҳайдарӣ ки ин ҷо агар якум тӯбро зада бошад пас дар задани голи дуюм ҳам саҳми худро гузошт, Perth Glory ба сафи пеш баромад. ин барои меҳмонон як хеле хуб буд, аммо барои соҳибони майдон як нав рӯбаландкунӣ ба голи дигаре ки бояд заданд ва ҳамин тавр ҳам дар дақиқаи 60-ум Периас аз паси Диого голи ҷавобиро зад. 2-2 аст ва баъдан голзаниҳо паси ҳам шурӯъ шуданд. Баъди 4 дақиқа Периас голи дуюми худро ба самар расонид ва дубл кард. дар ин мадор ҳоло бубинед ин бозӣ хеле зебо ки ҳоло 2-2 аст, чӣ гуна хуб меравад ва мо шумо ҳоло боз як тӯби дигари Периасро мебинем ки ин гол ҳам аз голҳои пешина фарқ надошт, хеле зебо буд. 3-2 соҳибони майдон Western United боз бартарии худро зиёд кард. баъди 5 дақиқа пай дар пай голҳо чун вориди дарвоза мешуданд, Perth Glory бо як голи Де Агостино ки ҳамин ба зебогӣ дар ҳақиқат хеле ҳам хуш буд, ҳисобро боз аз нав баробар кард ва дастаҳо барои боз ба пирӯзӣ расидан байни ҳам мусобиқаи ниҳоят шадидро барпо карданд ва ҳоло мо шумо боз мебинем ки чӣ гуна боз 3 тӯби дигар вориди дарвоза мешавад. ҳоло ҳуҷуми навбатии соҳибони майдон Western United ва аз миёни ин қадар муҳофизатгарон Имаи аз паси хуби Диого боз як тӯби дигарро ба самар расонид. аммо тӯби ҷавобӣ зуд ин ҷо бартараф карда шуд. голи зиёдатӣ Мирвон Ҳайдарӣ дубли худро анҷом дод ва ҳисобро баробар кард. Аммо дақиқаи 84-ум дақиқае буд ки дар ин ҷо Стивен Лустика соҳибони майдонро ба сафи пеш баровард ва бозӣ бо ҳисоби 5-4
ҷамъбаст шуд. Дар ин давр Мелбурн Виктори бар Перт Глори ғолиб омад. Веллингтон Феникс аз Ньюкасл Джетс дар майдонаш бо ҳисоби 1-0 шикаст хӯрд. Аделаида Юнайтед аз Мелбурн Виктори бо ҳисоби 1-0. дар ҷадвали мусобиқот ҳоло шумо хоҳед дид ки ин дастаҳо бо кадом тартиб ҷойгир шуданд. ин ҳамон голи охирине ки ман ба шумо гуфтам аз ҷониби Лустика, Стивен Лустика ба нишон расонида шуд. акун дӯстони гиромӣ мегузарем ба озмуни барномаамон. бо сарпарастии Вегафар ва марҳами Пардифен озмуни пешгӯӣ аз шумо тӯҳфа аз мо идома меёбад. ғолибони барномаи мо яке аз паси дигар ба ҷоизаҳо сарфароз мегарданд. ҳоло ба натиҷаи бозиҳои ҳафтаи гузашта таваҷҷӯҳ карда ҷавобҳои худро муқоиса кунед. ғолибро мо барои гирифтани тӯҳфа ҳафтаи оянда ба студия даъват мекунем. акнун дар ҳафтаи нав натиҷаи бозиҳои зеро пешгӯӣ намоед. дар ҳамин ҷо дӯстони гиромӣ барномаи навбатии футболи осиёро ба анҷом мерасонем. мақсади мо тарғиби футболи Тоҷикистон, Осиё ва кишварҳои ин минтақа аст. ҳарчанд душвориҳо барои дастрасии маводҳо ҷой доранд, аммо мо кӯшиш мекунем ки ба шумо аз навигириҳои футболи Осиё ҳарф занем. боқӣ сарбаландиву пирӯзии шумо орзуи мост. худро эҳтиёт кунед.